Тамошобинои наҷада май хеле дорум, гаррох дорум, и хеле почаи гов ва гӯшти ҷӯшидагӣ дорум. Иҷада тухм, чеснок, зелень, савзӣ. Шумо ба хиёлам уже пай бурде, ки ман чӣ мекунам. Ҳо, ҳамон чизе, ки шумо уже хит кардагӣ. Ман холодец мекунам дар рӯи ҳамин косаҳо. Ҳозир мемонем. Якта якта ба шумо мебинем. Масалан, масалан, масалан гуфтистам. Як дона тухма найхе мемонем. Саршасини усу. Як дона савзира мемонем. Баъдан як баргаки нами зелень а мемонем ва я се чор дона чеснок мемонем. Баъд ихиш мекунем камтарак. Ки ман ба дастам кадистам, барое ки ба даст ма удобно. Майра нафурӯш, мохи барои худма кадистам. Баъд қошуқ биёра, ки счётани то қошуқм биёр, Оила. Sürer de olsa ne? Баъдан камтарак ай инаи ва почаи гов мемонем ва бо ай гӯшт. Камтарак дига ай гӯшт мемонем. Ин ҳами тарз қатӣ ҳамаша ҳамахе мечинем, косомона пур мекунем, ба овша меорем, мерезем. Тамом мешава холодец. Тамошобино, ина 20 коса шуд. 14 косашда тухми мо расид, барое ки ҳафт дона тухм буд. Шашта дигарашда нарасид ва шашта дигарда гӯшта бисёртар дохтум. Чота да иш камай намедонам. Хайрам хеле ҳако ҳозир инаи овша овша бо ай чӣ мегзаронем, аями бигем элакча мегзаронем, мерезем. Хе тамошобино, ма ҳама холодец ора дохтум, ака камтар камтар зелень медозем. Камтар. Барои бо хушрӯтар шуданаш. Тамошобино, ина чӣ хушрӯ шудан, ака худо медона, ё ях мекунан, намекунан, таваққаш ба худои ҷаббор дуруст холодильник меравам. Тамошобино, ина имрӯз ман саҳар қати хестаму салати вай кадистам. Чиги ино, ина ман саҳар қати хестаму салати лаблабу кадистам. Салати лаблабугӣ кадистам. Оз тайёр мешава, бо мебинем. Тамошобино, ина ман чӣ кардам? Инам хеле салат кардам. Хаи вайёра аҳамият натиҳем, галагови хонара. Инам тали салатча кардам. Гранатовый салат. Тамошобино, инҷа холодец омон шудай, ҳозир кучик кунем. Чашем, бисмилло карда. Чота светиш хеле омада, хай мешава, бисмилло раҳим. Чула. Паслора бушве. Ва тамошобинои, холодец теза. А! Мо як хатогӣ кардем, ки холодец а дар морозильник мондем. Гапи як хел одаморо гӯш кардем. Меха. Инҷа қати очи бентен шитем, очи бентен мега ман холодец намехӯрам. Салам алейкум. Пад писчикою чебе. Пад. Пад. Тамошобино, инҷа дар хеле ассорти тайёр кардем. Ассорти инҷа ман дутта салати офтобаку моҳтобак кардам. Инҷара бо мо ҳам хеле дар зал бо тайёрӣ дидем дар зал. Барои чӣ тайёрӣ дидем? Барое ки вай ирӯз талабаҳо мебиёнд, агар раҳаёванд, мебиёнд ҳамсинфакҳои синфи якӣ. Очи бентенам ҷада намедонам чи да хандаш гирифтеста, ягон чи хандавар боша. Бачо қадар. Ана барои ман гуфтам, шумо да ями нишон дидем, ки ман чӣ хел тайёрӣ дидам. Як иҷода бо ҳастай талабои раҳдурум дар Россия, дар амҷо, ӯам тамошо кунанд, ки мо чӣ кор кардастем. Бо ваида оли бо отдельно съёмка мекунам, роӣ мекунам, ки мо чӣ кор кардем, чӣ кор накардем. Хай намтари тамошобино. Инам хеле тайёриҳо дидестем. Хай чӣ кор кардем дар инҷа? Холодец кардем, холодец моно дар морозильник мондем, намтари омад. Як ала овшом гирифтем. Чокопа як касе дӯст медорад, худаш медонад, ки чанд намуда бамазза. Семечкашон, семечка гирифтем, ки давраи мактабӣ ба ёдмон биёяд, чӣ хел семечка мехӯрдем. Кулок дабдак дастакан. Иҷа хай салатча кардум. Ин хеле офтобакам, чӣ гуна ассорти меваҳо. Салати анорӣ кардум. Ман салати анорира, рости гап, ранги салати ки кардум? Молодая мама. Ами ҳама маро менависанд, ки э, ранги молодая мама шав, ранги молодая мама шав. Охи, ма чӯ ранги вай шав? Ман рухшону, ман ранги худам мешавам, ман ранги дигар кас намешавам. Вай каси да ҳавай дар кораи, марҳамат дорам, ҳавай тамошо кунам. Чун ман именно хима ранги дигар кас кунам, дигар кас тақлид кунам? Ман худам худамам, каси да маъқулам, ман ҳами хелам. Ҳами менависанд 10 бор ҳами гапа. Охи, а духтари бачаи хам молодая мама дар кора то. Охи, дар вай ма чӣ гум кардӣ? Дар канали ма будро, ҳамонҷо 10 бори тамошо ку. Охи, зиқ нашуда. Барои ка хай ма бо ито салата кардам, ки аму тамошобиное, ки мара менависанд, мегӯянд, ки ранги молодая мама. Не, ман ранги вай намешавам, не ки хай чизе ки вай тайёр кард, майли, ман мекунам ба хотири шумо. Ин ҳами салата кардам, ито бо ранги вай накардам, барои ки ма хеле як чизе ки кулла медозӣ надоштам, боз стакан намондам дар мобайниш, ки шикоф бия. Инам хеле суда. Боз ито ма сухана дар замин намонда кардам, тамошобино. Барои ка ҳарчи бачи наги, ҳар кас ранги и тортай, ҳар кас, даҳанам гарм шид, ҳар кас ранги худаш меша. Ҳеҷ вақт одам бояд нагӯяд, ки вай ранги вайшам, чун ранги вай. Ман худам довольный ам ай худум. Ман сад бор шукр мегӯям худоро, ки ман ҳам хеле рухшонам. Так что, тамошобино, нағз монем. Инам мирғи ҳиндукмонам пухтак, инам хеле фастонаш кардем. Ин мирғи ҳиндукмона из бо мирғ дорем. Мирғмонам пухтеста. Тамошобино, дар иҷа хеле вай кардум. Ин хеле моҳира бирён кардум, мондум. Ака, ба таври худум моҳира ранги моҳӣ мондам. Ба таври худум, хай, намедонам. Ба мазза буд, не ки мехоҳам як чай чашм, тамошобино. Як чай бисмилло кунем, а? Ба мазза. Вкусно. Тамошобино, ина дугонои ма пирог пухтиянд. Инаи дугоноам боша, ина хеле ғам додиянд худшона, чак-чак, кулчаву и охи хеле талабора ай чо меёве. Ёд гирифтиянд, тамошобино, ёд гирифтиянд. Дига ӯ кӯдакҳои синфи як нестанд, ё ҳамаш калонанда. Афсӯс, ки шувошон намемонанд, агар не рӯҳошон намедиде. Тамошобино, ина бо дугоноам омаданд. Ина бинед, чӣ рогалик ои фасон овардиянд, ягала. Кани ҳуй кунем. Ҳами талабам ку, ман ҳами талабам, а ҳамсима қариби аз 3 сол шуда катишгав мезанам, не ки аҷибиш ки ай пешидагӣ нестам, намебиёяд. Наки хеле хайра пухта оварда, ба маза. Биги, бугуда худам те бихӯрам. Биги, шани ши, аз куҷо биромад, аз куҷо биромад? Би ҳамира ҳам ҳамира ҳам. Бо ина, тамошобино, ҳама чӣ овардиям, бо ина кулчаву, э худо, ое, и подарка мана комуш оварда буда. Тамошобино, фаҳмидам, сковородка м чиркина, сковородка и навам овардиям. Намедонам, ча баншон. Иҷода самбусао ман пухтум, озиам хе мебарам, самбусаи фасон. На иҷода, тамошобино, бо носки, бо ножки мебарем. Манора иззат ҳурмат кунем, ки хафа наравам. Сочный ош. Мазмоне. Тамошобино, ман ина чӣ бурдестамшон? Мирғам бурдестамшон. Баъд ма медорам, ҳамаш войдод мекунам ба хиёл ман. Ина туфлиҳои хушрӯшон, дугончикома. Тамошобино, ина мо акози тортмона пуф мекунем қати ҳамсинфакои синфи яким худмон. 8-ми марта пешвоз гирифтестем яҷа. Шумо ҳам агар тоқа боше, ҳама хеяҷа ҷамъ шуда, 8-ми марта худтон пешвоз гире. Ждать накне, кай шуморо он кас табрик мена намена. Ҳамита гире, ҳама каса як рӯз хони як касави шине меша. 8-ми марта аммо ки дар мегирон айра торта? Ки торта алоса? Инаи вай шама ҳеҷ кас ами э ҳоле кудак чол бе ами ҳол бе гама. Тамошобино, я талабаи майдаҳа кайда мобайл мо, ҳама талабаи майдамо. Номаш Нусрат ва Шоира буди? Нусрат ва Шоира. Шоира кай кардест. Во, отчество шахай ман намедонистам. Ама, ама. Ана, happy birthday, happy birthday, birthday. Ана ки ин шамора мо гирифта мемонем, бо ягон рӯз дига, бо ягон кас дига омад меҳмонӣ мена. Ҳамунҷа шамолш рафт. Аки тамошобино, ман намедонам. Торти ма читарӣ омадая. Хаяк намедонам, тамошобино. И намедонам, ами чизе ём дар дури торту медозум. Ман худу, ман ҳама чи ман худу мекунам, ман намефурма дигар кас куна. О, о, ги. Уй нимеш подноса, подноса нагир боқатиш. Ҳамаш торт неста. Дидӣ унҷа парварди туа. Ман хиёлам ки тортае ки подноста. Иҷада мода ош овардай, таҷмама ошмон рӯй кадай. Иҷада боша самбусои хеле мо напухтем. Ира муз мебарем, қати духтарон мехӯрем. Биноин иҷада мо вай кардестем, десерт тайёр кардестем, тез тез ки об меш. Ма очи бентен кофтестам. Ина очи бентен. Ҳа. Ҳа, чӣ мега? Очи бентен ҳами гӯшбирён мега, гӯшбирён мега, ман нахӯрдум, гуфтум қати ҳами мо намедонем. Биё, бихӯрем инҷа. Нахӯрди оли? Не, тамошобинои наақил, мо гӯшбирёни кардагӣ мона ҳама тариқҳоро мо гуфтум съёмка мекунам, ёдум бировардам. Ҳами банана съёмка накардем, дар Тоҷикистон мо хеле банана. Бананои Сиё, сиё, бананои сиё, тамошобино. Бамаза. Тамошобино, бамаза. Гулкарам. Мон даст мехӯрем. Нара тари тари мекунем. Ҳар касое ки ҳамсинфакое ки дар дигар ҷоякоян ку, дар дигар шаҳрако, бо мегум хайна. Шумо ҳам тари кне хӯре. Ина мо хӯрдем. Тез пул ҷамъ кунем, хона харе. Вақт нахӯре. Ина очу бентена чалаш мешносем. Меган, меган, рост мегӣ. Шобино, тортум ба дараҷаш ба мазза омада. Ман фақат мегум ку шумо асла нигоҳ накунед ки вай ранги Шрек, вай ранги зомби, вай зато ба мазза. Намехӯрӣ? Маъқул шуд? Мекунӣ занои ҳеваруда? Мамада. Ба мазза. Се меҳмоном саросиматарак будиян, рафтаестиян. Ҳамуқа берун офтоба я намуд гармай месӯзие. Ба дараҷаш ҳаво гарм. Ин ай айтреза нигоҳ кар, хандара сус меши, меган магазин табинем. Ситора хиёлиш ки магазини мо ранги магазини центроя. Оли бинай хандара сус мешава. Магазин агар дуз бия задани сум мемона мерава. Дилиш месӯза. Охир ҳамаша қарз додагим бура. Қарз ки додӣ, ба мешинем та бебо. Тамошобино. Ҳамуҷа ҷои мусибка ҳай, замини мусибка ҳавая. Ҳамуҷа мо хона ёфта будем, мо нагирифтем документшон. Як хоҳарча дорад. Чӣ камбудӣ боша, хай, бахшиши зиёд. Давай, дочка. Намехом ки брене мерене. Насиб. Аки Баъди Рамазона ки як моҳ рӯзора нағз бигире. Давай, бо биен. Тамошобино, меҳмономон ҳамаш рафтан пеши қафо, пеши қафо. Ду меҳмонмон ҳарчи ки мон, ҳарчи ки. Салом, тамошобино. Ина чӣ хеле ки шумо мебинем, мо сураи Набада меомадем, сураи Амма. Уже сеюм порае. Ман ҳами сеюм порарам я мехонум, мехезм, я хондагим. Ирӯз насиб боша, Қуръонам мебахшем, дар отам мехонем. Бисми аъузу биллаҳи мина шайтони роҷим. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Амма ятасаалун ани ннабаил азим аллази ҳум фиҳи мухталифун. Калла саяъламун, сумма калла саяъламун. Алам наҷъалил арза миҳада валҷибала автада ва халақнакум азваҷа ва ҷаъална навмакум субата ва ҷаъална лайла либаса ва ҷаъална наҳара маъаша. Ин сураро мо уже бигем ки қариб аз ёд медонем, барое ки қариб 1000 бор хондагием ами охирон порара, сеюм порара. Барои ин дар сеюм пора ягон танқисӣ намекашем, оборем мехонем. Назмони тамошобино, ман бихонамушу бибахшам. Тамошобино, ина охирша мехоҳам қати шумо хонам. Сураи Ихлос. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Қул ҳуваллоҳу аҳад, аллоҳу самад, лам ялид валам юлад валам якун лаҳу куфуван аҳад. Суратул Фалақ. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Қул аъузу бироббил фалақ, мин шарри ма халақ, ва мин шарри ғосиқин иза вақаб, ва мин шарри наффасати фил уқад, ва мин шарри ҳасидин иза ҳасад. Тамом шуд, тамошобино, тамом шуд. Суратул Нос. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Қул аъузу бираббин нас, маликин нас, илаҳин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази ювасвису фи судурин нас, минал ҷиннати ваннас. Тамом, тамошобино. Садақаллоҳу алиюл азим. Ина отам овардаге барои хуча навистаге. Ба ҳаматон салом мерасонам. Ин китобро ба ҳеҷ кас надиҳед, ба худи ман дар кор аст. Ам вақте ки отам ам китобро рӯй кадай, ба посилкаву ба почто амира нависта нестада амидро. Тамошобино, тамом ина ки мо мебахшем шаба, тамом хондем якҷоя бо дастгирии шумо хондем. Нағз, тамошобино, ин китоба хонем, бо ягон китоби дигар мехонем. Бо як Қуръони дигар доштум, зардақамро бихонум, очама якҷо вардаге. Нағз моне. Ина нигоҳ, корухшона дидӣ? Инами барои хонаи хита пухтам, ина нигоҳ. Ина ҳол бояд чи дигар да духовка пухтеста, ина дидӣ? Самбуса да биё, бача, самбуса барои духтари худмо Рухшона, кӯчаи Гулбута. Рухшона, ини хали печенье болишка пухтам. Иш дурушт дора сев. Иш дурушт дора творог. Иш бони тариқи қатлама. Биё бих. Салом алейкум, тамошобинони азиз. Ин расмро мебинед, хеле зебост. Инро ман кашидам барои рӯзи иди модарон. На. Ягон шеър агар медонед, буро буро хонед. Ин 8 март барои рӯзи иди модарон аст. Модарҷон, ман туро рӯзи иди модаронро Табрику табрикот мегӯям. Боз ман модарамро падаркам кардагиам. Анакнун ози ман, тамошобинони азиз, барои ин модарам як шеър мегӯям. Султони ғам, чашму чароғам модар, танҳо гули гулзори боғам модар, баъд аз Худо танҳо умедам модар, султони ғам, чашму чароғам модар. Агар касе хоҳад зур кашидаст гӯяд, як лайк монад дар канали мо. Робия, шӯхӣ кардам.